пешвози анамин янгатон Лайло ҷон. ҳамкурсо шумо шорем. Поянда бошад анамин ҳамкурсимон ҳеҷ гоҳ канда набошем, сари як миз ҳамавақт бошем. Худованд хушбахту гардонад. Лайло, зиндагӣ дар Туркия чӣ хел буд? Супер, просто класс. Турция — это Турция. Это что-то новое, новая жизнь, новые люди. Прекрасно. Лекин обу ҳавояш фикр мекунам Тоҷикистони худамон беҳтар аст. Ба Тоҷикистон намебарам барем. Илтимос агаҷон урусӣ гап наза. Иҷа ягон чӣ урусия намедонам. Гайри худа. Оҳ ту кунҷкоб, аз ҳамун давраҳои студентиам аз ҳамин феълат намондем. Зиндагии худмон аз зиндагии ваё чӣ фарқ дорад? Фарқияти калон дорад. Масалан, аксари мардҳои худамон муғамбир, хуши коркунӣ надоранд, бечораи занҳо мебаранд кор мекунанд. Унҷа ҳам зан кор мекунад, ҳам мард кор мекунад, ҳама мехонад, фикри оянда мекунанд, ки дар оянда соҳиби як чизи худашон шаванд. Аз мо не, мардҳои мо аксарашон муғамбир ҳастанд. Мана ин бечори занро бинед, дар инҷа фарошӣ мекунад, шавҳараш шояд дар хонахоб бошад. Ба тайёрхӯрӣ мардҳоро одат мекунанд занҳои мо. Фарқияти калон. Лайло ҷон, аку баъде ки дар хориҷа таҳсил кардӣ омадӣ, фикр мекунам ки тағйирот дар зиндагии худамон ҳам мешавад. ҳатман ҳам кор мекунем, ҳарду кор мекунем, ба модаромон кӯмак мерасонем. ту гуфтанае ки модари ман хор намешавад? Ҳеҷ вақт на модари шумо, на модари ман. Ташаккур. Бачаҳо, ба туи мо шумо омодаед? Иншоаллоҳ. Бо шиму костюм ҳамаи шуморо мо тайёр бинам, а? Худам партаи пеш да. Молодец. Шумо дар туи мо меоед? Бале, ҳатман. Костюмро фаромӯш накунед. Зинда бошед. Туитона аҷоя мехоҳам. Як бор дигар мебардорем ки туи мо супер гузарад. Акун ҳамиҷа як савол аст ки модаратонро кай равон мекунем? Ва айҷонаш хапидӣ. Рост. Мана бинед, ман намехоҳам ки дар оянда зиндагии ману шумо ҳамин рақам бошад. Бинед, мо дар инҷа истироҳат мекунем, ин зани бечора дар инҷа фарошӣ карда, шавҳараш дар хона, аз пули ин зан хӯрда хоб, ҳеҷ фикр надорад. Ба фикрам як кор омад. Биёед ҳамин занакро каме азоб диҳем ки қаҳраш кунаду ҳамин корро бас кунаду бирояд равад. Шояд ки ҳамроҳи шавҳараш ҷанг карда, номуси шавҳараш биёяд, корро бас кунад. Не Лайло ҷон, мо ҳам оdat дорем, дар кор нест. Мон ба ҳавқоли худаш кор кунам. Ман ба зарари ин кас нагуфтам Меҳроб ҷон, ман ба фоидаи ин зан гуфтосиям. Шояд ки қаҳраш карда ҳамроҳи шавҳараш ҷанг кунад, баъд аз шавҳараш номус кунаду барояд кор кунад. Рост меган Лайло. Ман тарафдори Лайло. Не Бухтарҷон, зиқ нашаве, шумо меҳмоне. Ман инҷа тоза мекунам. Меҳмон. хубтараш мешуд ки шумо дар хона истироҳат мекардеду шавҳаратон баромада кор мекард. Шавҳари беномус. ман ҳам дилам месӯзад ба модарон, ба занҳо. оино худашона ғуломи мардо карданд. марди ба номус ҳеҷ вақт намемонад ки зани вай дар ҷои мусиқию дар ин хали ҷоҳо фарошӣ кор кунад. манам қаҳрам омад. меҳмонам духтарҷон, одоби худша дорад. чӣ? ҳазор раҳмат духтарҷон. ту чӣ кор карда истодаӣ? ин зане ки ту ахмақ карда истодаӣ модари ман аст. мефаҳмӣ, модари ман. модарҷон, ҳеҷ гоҳ ғамгин нашав. ман муҳаббати шуморо ба ягон хел ходачӯби сари роҳ иваз намекунам. ман ҳаргиз шуморо хор намекунам. ҷон модар. کار خوب نشده که بچه‌ها در سطوح آخر رفتن شنیدم باز یک دقیقه من رسیده میایم. بچه جون میدونید که دوست داشتم لیلا از ترکیه اومده است، دیپلم گرفته اومده است. ما همکورس‌ها نشستگی
خواهش میکنم نفهمم که شما در اینجا پول میشوین. خاطری من خاطری من خوب شده معلش مادر جون. سلام علیکم. السلام علیکم. مهراب جان سازی نه سلامتی خوب. زیقی بچه بچه ببینید که پریشانم. هر روز اینجا میام یا عدید میکنم میخیزم میرم. ما مکان همیشه را مکان کردیم. چه دامجا نقپیم دیگه یگون جو خونه رفتم نیفتم. اینجا میخوام. خورده بودم راستی رو سمجا. مهراب جان مشکل دارم. چی مشکلی؟ تو شناسو در تمام گوشه دنیا بسیار از یک خدمت میکنید. چه خدمت؟ باید دکومنت‌های از گرانیسه گذراندن در کن. حتما یک لحظه. خود یک لحظه زنگ میزنم. رحمت مهراب جان من باور داشتم که تو کاری نمود میکنی. تمام حل شد. کاری ما حل شد. حل شد. از اون برادرها نگفتن اومد که یک کمپانی ما فقط رکلام میکنیم کمپانی بخم برادر باباواریا نمی خوازی در خونه شدگی نمرش در اینجا هست زنگش بزن گرانی صد دکمنت تمام شدگی به پرابلم بچهای توجیکی خدمونای با چندین کار دیگه در یوردام تو میتا قدش زیق نمیشین زنگ زنین عینو مو گپ زنین ای دیگه شرکت ها ارزانتر میبرن تو برادرها برادری باباواریا Yes.